ассалому алейкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. 5 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раисони вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳру ноҳияҳои Айнӣ, Фархор, Ваҳдат, Нуробод ва Сангвор суҳбати телефонӣ анҷом дода ҳисоботи онҳоро доир ба бартарафсозии оқибати офатҳои табиӣ ва дигар масъалаҳои ҳалталабироз шуниданд. Ба барқарорсозии манзили оилаҳои аз офати табиӣ зарардида таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз суръати пасти барқарорсозӣ изҳори нигаронӣ карда талаб намуданд ки корҳо тезонида шавад, то ки мардуми зарардида то ҷашни навбатии истиқлоли давлатии кишвар соҳиби хонаҳои нав ва асбобу анҷоми рӯзгор шаванд. Раисони шаҳру ноҳияҳои номбурда ҳамчунин вазифадор шуданд ки рафти таъмиру тармими муассисаҳои соҳаи маорифро то деҳоти дурдаст зери назорати бевоситаи худ гирифта санадҳои иҷрои корҳоро шахсан худашон қабул намоянд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бар роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои номбурда ҳамчунин доир ба сари вақт ва босифат анҷом додани кишти такрорӣ ва омодагии ҳамаҷониба ба зимистон дастуру супоришҳо дода таъкид доштанд ки роҳбарияти тамоми шаҳру ноҳияҳо ва дигар мақомоти масъул ба ин масъалаҳо бояд таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намоянд. Бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба зарардидагони офати табиӣ дар шаҳри Ваҳдат, ноҳияҳои Варзоб, Фархор, Айнӣ ва Шаҳристон беш аз 670 тонна маҳсулоти хӯрокаву сохтмонӣ кӯмак фиристода шуд. Гузориши Манучеҳри Сулаймон. дастгирии оилаҳои аз офати табиӣ зарардида ва бартарафкунии оқибатҳои офати табиӣ зери таваҷҷӯҳи махсуси пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. Дар ин замина бо супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентии давлатии захираҳои моддии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба оилаҳои аз офати табиӣ зарардидаи шаҳру ноҳияҳои Ваҳдат, Фархор, Шаҳристон ва Варзобу Айнӣ корвони мошинҳо бо кӯмак дар шакли анвои хӯрока ва масолаи сохтмонӣ аз шаҳри Душанбе фиристода шуд. Кӯмак аз анвои хӯрока, картошка, пиёз, биринҷ, равған, орд, масолаи сохтмонӣ аз ҷумла семен, тахта ва асбобу анҷоми рӯзғор ки маҷмуан беш аз 670 тонна маҳсулотро ташкил медиҳад ба сокинони зарардида фиристода шуд. Кӯмаки мазкур барои пешбурди зиндагии сокинон ва бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ сафарбар гардида дар муҳайёсозии имконоти зарурӣ барои зарардидагон замина мегузорад. Кӯмакҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар доираи иқдомҳои башардӯстона фиристода шуд ба зарардидагон дастрас карда мешавад. Манучеҳри Сулаймон, Маҳмад Саиди Камол, Ахбор. истиқлолу озодӣ мояи ифтихору сарфарозӣ ва нангу номуси халқи мо аст ки ба шарофати он беш аз 13 сола инҷониб мо барои ободии ватани азизамон ҷаҳду талош намуда истодаем. ҳимоя ва гиромидошти ин неъмати муқаддасу бебаҳо вазифаи ҷонии ҳар фарди огоҳу бедордил мебошад. 9 сентябр барои мардуми кӯҳанбунёд, фарҳангсолор ва шарафманди тоҷик санаи сарнавиштсози тарихӣ ва хушбахтиву сарбаландӣ мебошад, зеро дар ҳамин рӯзи соли 1991 халқи тоҷик соҳиби бузургтарин неъмат, нишонаи олии ҳуввияти миллӣ, ифтихор ва номуси ватандорӣ, рамзи ҳастии миллати бостонӣ ва соҳибихтиёрӣ истиқлоли давлатӣ гардид. агар бигӯем ки бинандагон ва тамошобиноне ки солҳои 90 ба пеши худ савол гузошта буданд ки ин миллат то куҷо меравад, имрӯз ҳам ангушти ҳайрат газида истоданд ва имрӯз Тоҷикистони азизро ҳамчун як давлати бисёр созанда, сулҳофар, давлате ки танҳо сулҳро месарояд, давлате ки танҳо мардуми оламро ба ободиву тинҷию оромӣ даъват мекунад, бо сарвари бисёр муаззамаш ҷаҳониён мешиносанд.
сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ барои мо тоҷикон чун арзишҳои бисёр азизу муқаддас аҳамияти калидӣ доранд ва ҳифзу таҳкими онҳо вазифаи ҷониву ҳар шаҳрванди бонангу номуси тоҷикистон буда ноил гаштан ба сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ яке аз дастовардҳои бузурги даврони истиқлол мебошад. истиқлол барои мо мактаби бузурги ҳаёт ва сабақи нотакрори давлату давлатдорӣ, марҳилаи ибратомӯзӣ расидан ба сулҳу ваҳдати миллӣ, қадами ҷиддии роҳ овардан ба нақшаҳои азими созандагӣ ва бунёдкориҳое гардид ки ҳадафҳои бузурги он ба тақдири наслҳои оянда вобаста мебошанд. агар истиқлолият намебуд, агар ин ободӣ ва озодӣ намебуд, агар ин пешвои муаззами миллат намебуд, медалҳои бозии олимпӣ намебуд. ин медалҳое ки мо ба даст овардем дар солҳои истиқлолият аст. фахр мегӯем мо ҷавони истиқлолият ҳастем, духтарони истиқлолият ҳастем ки ба мо имконият дод истиқлолият ки парчами худро бардорем, аз номи парчами худ ифтихор кунем, таҳти парчами худ суруди миллиро шунавем. истиқлол тоҷикистонро ба ҷаҳон муаррифӣ намуд. ба шарофати истиқлоли давлатӣ тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мавқеъ хоса пайдо намуда, ташаббусҳои ҷумҳурии мо ба хотири таъмини зиндагии шоистаи тамоми сокинони сайёра дар сатҳи ҷаҳонӣ пазируфта шуданд. мардуми тоҷик имкон пайдо намуд ки ватани худро соҳибӣ, давлатдории миллиро барпо, суннату арзишҳои миллиамонро эҳё, ормонҳои деринаи халқро амалӣ ва зиндагии озодонаи мардумамонро ба роҳ монад. пешвои муаззами миллат ба хотири муаррифӣ кардани гузаштаву имрӯзаи миллати тоҷик талошҳои зиёдро ба харҷ дода истоданд. ӯро ҳамчун як ташкилкунандаи бениҳоят мактаби зебои идоракунии давлатӣ дар ҷаҳон мешиносанд. ӯро ҳамчун як созанда ва даъваткунандаи сулҳ мешиносанд. тоҷиконро аз минбари баланд бо як таваҷҷӯҳ, бо як самимият, бо як муҳаббат ном мебаранд ки як сарвар, як президенти маҳбубе доранд бо номи Эмомалӣ Раҳмон ки тавонист мулкро аз парокандагӣ, давлатро аз пошхӯрӣ ва мардумро аз сарсониву саргардонӣ ба ҳам биёрад, ваҳдат биёфарад ва имрӯз истиқлолият дар дасти мардум аст. истиқлол волотарин ва пурарзиштарин дастоварди давлату миллати тоҷик буда, бо талошу заҳматҳои шабонарӯзии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои давлат ва миллати тоҷик саодатовару нишотовар гардидааст. агар мо ози назар кунем аз солҳои пеш аз ҳама ободӣ аст. ободӣ аст, мо метавонем ин шукуфонии ободӣ ватана бинем ки дар хиёбонҳоро бинем, занҳо озод мегарданд, фарзандои мо бетарсу бевам мегарданд. барои ҳамин ин худаш истиқлолият аст. мо ҳамчун як зан, модар, ҳамчун як варзишгар мефахрем ки ман дар ин ватани ободу озод ба воя расидаистам, фарзандои ман зиндагии хубро мебинанд. бо иқдоми пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ҳар як оилаи мамлакат китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров тақдим гардид. ҳадафи ин тадбир омӯзиши таърихи пурғановати миллати тоҷик буда, дар асоси он ҳисси баланди худшиносии миллӣ тақвият меёбад. барои насли имрӯзаи кишвар сарчашмаи дарки худшиносии миллӣ ва ифтихори ватандорӣ пеш аз ҳама фаъолият ва қаҳрамониҳои пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки баҳри рушду инкишофи тоҷикистон ва саодатмандии насли имрӯзу фардои ватан талош менамоянд маҳсуб мешавад. бинобар ин муттаҳид будан дар атрофи сиёсати пешгирифтаи роҳбари давлат, ҳимояи арзишҳову фарҳанги волои миллӣ, ҳифзи истиқлоли давлатӣ ва таъмини суботу оромии ҷомеа вазифаи асосии ҳар шаҳрванди тоҷикистон ба ҳисоб меравад. мавзӯи дигар, соли 2024 майдони кишти картошка дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ нисбат ба соли 2023 391 гектар васеъ карда шудааст. айни замон картошка дар ҳолати гул буда. хоҷагидорон талош доранд обмониро мувофиқ ба талабот ба анҷом расонанд. Наврӯз Шоҳи Азизулло аз ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ гузориш медиҳад.
деҳаи Туро дар Баландкӯ ҷойгир буда аз маркази ноҳияи кӯҳистони Мастчо дар масофаи 100 километр дур воқеъ мебошад. самти асосии фаъолияти кишоварзони деҳа картошкапарварӣ буда ҳамасола аз ин ҳисоб даромади зиёд ба даст меоранд. ҷамъоварии ҳосили картошка дар ин ҷо аз 20 сентябр оғоз гардида ҳосил дар чоҳҳои зеризаминӣ захира карда мешавад ва дар моҳҳои март, апрел ва май тадриҷан ба бозор пешниҳод карда мешавад. дар ҳамаи 54 деҳаи ноҳияи кӯҳистони Мастчо истифодаи заминҳои кушод ва назди ҳавлигӣ ба роҳ монда шудааст ки Туро аз ҷумлаи дурдастарини онҳо мебошад. меҳнаткашон асосан кишти картошка гузарониданд ки нашъунамои хуби зироат сокинонро барои меҳнати садоқатмандона ҷиҳати ҷамъоварии ҳосил ҳавасманд гардонидааст. деҳаи Туро аз маркази ноҳия тақрибан 100 километр дур аст, болои Мастчо аст. имсол нашъунамои картошка беҳад хуб аст. нашъунамош беҳад хуб аст. ман чихел ки мебинед ҳама ҷо гул, барго гуло баланд шудагӣ, ҳама хушрӯ. мо ҳамин зиндагимон аз пишти замин аст. тамоми хона дар зиндагӣ мана мардум мошин гирифтодиан, трактор гирифтодиан, ҳама ҳамин аз пишти замин меҳнат карда, кор карда, ба сар баланд зиндагӣ карда. дар маҷмӯъ имсол дар ноҳияи кӯҳистони Мастчо дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ дар майдони 3556 гектар кишти картошка гузаронида шудааст ки нисбат ба соли 2023 391 гектар зиёд мебошад. интихоби тухмиҳои мувофиқ ба маҳалли парвариш, коркарди босифати хок, додани ғизо ва меҳнати пайваста фаровонҳосилиро таъмин мекунад. мо сокинони деҳаи Пакши дастури ҳидоятҳои сарвари давлат пешвои муаззами миллат ҷаноби олиро пешаи корҳои худ карда ҳаракат карда истодаем ки рӯз аз рӯз ҳосили картошкаро, парвариши картошкаро, майдони умумии картошкаро зиёд карда истодаем. ҳосилнокӣ чӣ қадаре ки баланд шавад, албатта мо манфиат барои худ карда истодаем. ҳосил ки баланд шуда истодааст, мо ҳаракат дорем ки ба худи бозорҳои мамлакат ҳосилро боз ҳам зиёдтар афзун гарда ба бозор пешкаш намоем барои сокинон. вақте ки мо ҳосила бештар гирифтем, майдони кишта ба ҷои аз 40 сотиқ оварда ба 1.5 гектар замин расонидем, албатта даромади соф мо пурра ба даст оварда истодем. мо дар деҳаи Туро зиндагӣ мекунем. 2 гектару 60 сотиқ каршка дорем. имсол нисбати ҳарсола шукраш ҳосилон нағзанд. мо 20-25 сентябр ҷамъовари каршкаро худо хоҳад сар мекунем. картошкапарварӣ аз шуғли асосии сердаромад дар ноҳияи кӯҳистони Мастчо ба ҳисоб меравад, зеро ҳарорати нисбатан пасти мувофиқ барои кишти картошка ва обу хоки ҳосилхез имконияти аз замин гирифтани самараи баланди иқтисодиро таъмин мекунад. кишоварзони ин ноҳияи баландкӯҳи мамлакат дар таъмини талабот бо картошка барои тухмӣ ва истеъмол нақши хоса доранд. имсол барои мо деҳқонаи хоҷагии деҳқонӣ валиғонди ноҳияи кӯҳистони Мастчо бисёр соли хуб омад. борунгириҳо бисёр шуд. картишка салқинаро нағз мебинад. ҳосил ба дараҷаи олия имсол. 20 апрел агар мо киш кинем то 20 сентябр, то ахирои сентябр, то 20 октябр ба кашка мерасад. аз ҷиҳате ки инҷа салқинтар аст. мо заминро самаранок истифода мебарем ва зиндагимон хуб мешавад. айни замон дар ноҳияи кӯҳистони Мастчо картошка дар ҳолати гул буда меҳнаткашон кӯшиш доранд ки обмониро мувофиқ ба талабот анҷом диҳанд то тавонанд дар фаровонии ҳосил муваффақиятро афзун кунанд. манбаъҳои табиӣ аз ҷумла оби барфу пирях барои рушди соҳаи кишоварзӣ самаранок истифода мегардад. аз нашъунамои картошка аён аст ки имсол ман боварӣ комил дорам ки агар ҳар сол 300 сентиметр ҳосил рӯёнем, агар бо боварӣ комил гуфта метавонам ки имсол 400-450 сентиметри ният дорем ки ҳосил рӯёнем. дар масъалаи зиндагӣ гӯям зиндагӣ беҳтарин аст. бовар кунед роҳҳо обод шуда истодаанд. чихеле ки бо ташаббуси ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон сол ба сол Тоҷикистон гулгул шукуфта истодааст. роҳҳо обод шуда истодаанд. мо албатта ин дастранҷи мардум гӯем бурда ба бозорҳои шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе мефурӯшем. сол ба сол зиндагӣ беҳтар шуда истодааст. ҳама ин аз
گویم که فیض و برکت استقلالیت جمهوری تاجیکستان شهادت میدهد. خیلی که میگیم سال تا سال زندگی بهتر شده ایستاده است، زندگی مردم خوب، خانه های نو بنیاد کرده ایستاده. اون من میگم سال تا سال تاجیکستان گل شکفته ایستاده است. من باوری کامل دارم که به همین میگم که مهنتی که مردم میکنن یک زندگی خوب و آسایشته. خیلی که میگن که زمین زر، دهقان زرگر است. اگر مهنتی خوب کنیم، کارکردی خوب کنیم، باور کنیم زندگی با سال به سال بهتر میشه و بهتر. هر خوجگی کартошка парвар یک یا دو جای برای ذخیره‌کنی این نمودی مواد غذایی را دارند. در این ناحیه کوهی از ماه اکتبر حرارت پس می شود و کشاورزان در این دوره حاصل را سری وقت جمع آوری و در جایهای مخصوص ذخیره می کنند. پیش از کартошка کندن این من خیلی آب پر میکنیم 15 روز پیش یا 10 روز پیش این تو وقتی کартошка تکشین میشد همه دیوالات زمین نم میگیره. خب بعد کартошка ذخیره میکنین 14 تانه میبرد همین چغوره 14 تانه بار میگیرد. بعد می استاد که مثال زمستان میکنید مسئله توسیدن و ویرانشویش اوای ایمین نگهش میدارد همون نمی زمین. نشانه‌های خوبی کартошка از زیادشوی حاصل مژده می‌دهد و این حالت خوشحالی کشاورزان را از فراوانی نعمت افزون نموده است. تدریجاً بهشوی زندگی، آسودگی اویلوی و همساله زیاد شدن درآمدناکی را مهنتکشان به ثمره استقلال دولتی و سیاست سازنده و با برای رهبر دولت مربوط می‌دانند. مردم هزار بار از دوره سایوس پیش رفته، بالا رفته. بایگریش نقص شده، زندگیش نقص شده، علم ترقیش نقص شده، همش خوب شده. شکر همین زمان و همین دور، شکر همین تینجی آرومیه که حاضر برپا ہے. یکم کمبودی نداریم، از همین پوشی دهقانی زندگی میگیم، همین شرایط ما بوده. یکم کمبودی نداریم، فقط شکر میکنیم که در همین دوره تینجی آرومی زندگی میکنیم. شکر همین دولت داره. گندم میکاریم، کартошка میکاریم، بیده میکاریم، گاوداری میکنیم، مالداری میکنیم. زندگی ما نقضه با میگم نقضه یکم کمبودی نیست. همینا همه صاحب خانه، ماشین، تراکتور همه چیز دارن، همش. کوهستان مسجو یکی از ناحیه‌های اساسی کартошка پروری مملکت به حساب می‌رود و کشاورزان دوام سال‌های اخیر میدان کشتی کартошка را وسیع نمودند. در ناحیه کوهستان مسجو کشتی کартошка اساساً در دو شفتی دریای زرافشان گذرانده می شود. چند سال قبل قسمی از همین زمین ها بیکار خوابیده بود. انجام دادن تدبیرهای ساحل مستحکم کنی و پس شدن مجرای دریا به وسیع شوی میدان کشتی کартошка از حسابی زمین های زیر آب مساعدت نمود. سال 2024 در مجموع مهنتکشان ناحیه کوهستان مسجو از میدان زیاده از 3,500 گکتار کартошка استحصال و به بازارها پیشنهاد میکنند. نوروزشاه عزیزالله، معروفی عبدالله، کوهستان مسجو، اخبار. بینندگان گرامی، در همینجا نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام میرسد. خیر، سلامت و سربلند باشید.